корам тамом шид дега чанд қадр дига монда га рӯза дор? Ҳам 1 соат дига монда. 1 соат дига. Эй бача. И хонумора бич хе базиба. Ака сабр кад Рамазон ай баъди шом мерем ухи. Эй баъд ай таро бемери. Ка чӣ гап буд имрӯз телефон зонг зам иқва вақт дошти чото бина. Она шоу бара ҳамҷа я ду бача. Я ташам дисамаш дадам. Гуфтам рӯза ягани даҳана би тамешкан. Ура би дасташ тоқи о хурдеса яка. Он бача. Ман ҳамози омадам қарокам дидам о хурдеса буд. Ё ку я бремҷа. То вақти рӯзаро 1 соат ай. Рӯзадор неси чӣ вало о задеста. бале бародарам, рӯза надорам, аммо дигар узвҳои баданам рӯзадор аст. Чашмонам аз фаҳшу фоҳиша, забонам аз ғайбат, дастонам аз озори дигарон. Фақат як меъдаам бемор аст ва касалии қанд дорам. Бе об истода наметавонам. духтурҳо гуфтанд ки агар об нахӯрӣ, касалият бештар мешавад. фикр мекунам шумо рӯзадоред. мо фақат намехӯрем ва наменӯшем дига ҳамаи корро мекунем. Худо моро ҳидоят кунад. Бале.